Ассалому алейкум, духтаро, ҳамакатсат созен тенҷен. Ана имрӯз чандамай 22 рӯзи премиягирия дар ширкати Атомӣ ва мо ҳозир рафтестем вохӯрӣ бо духтаракои ширкат. Духтаро медонем вақте ширкати Атомӣ да кор медроен ми шиносоитон зиёд мечақати духтаракои нав, занҳо, группаҳои муваффақ, группаҳои зурае ки кулинария, рецептҳои нав ёд мегирен. Бисёр лайфхакҳо бо мефаҳмем, барои ки занҳо ҳама секреташонро якдигарашдан нақл мекунанд. Ва бисёриятон мегӯянд апа хусусият ман мехоҳам группаи худам қати худам кор кунам. Духтаро, ман фақат группаи худам реклама мекунам. ирӯз шуморо пага дигар каса меомадагира ҳамахе ба навбат. Барои ҳамин агар ки хоҳе қатимо кор кардан, рақамот дар рӯи экрана бинависе. Ман мисол 10 духтарак дошта бошам, ба навбат ҳар якташа реклама мекунем, якҷоя мисол кор мекунем, пеш мебарем кора. Шумо ягон группаи дигар, линияи дигар намеравед. Линияи бақуввати тоҷикистонӣ духтарако ин моем ва шумо метавонед ки қатимо будрое, регистратсия бепул, омӯзиш бепул, 6 моҳ вақт доред ки харидтон накунен. Якҷоя қатимо кор кунем. Бисёриҳо мегӯянд ки уже ҳамин як гап да бадмон зад. Короче, дар бораи кор чихе мо маош мегирем, чихе шумо маош мегиред, кора ёд мегиред. Агар шумо дигар ширкат бошен, дигар ширкатҳо ширкати мо мебиёнд, даррав ойлик да мебурем, барои ки кора медонанд. Агар шумо хонашин боше, якум бор ин хели коро қатъи сару кор гирифтеста боше, шумо да 1-2 моҳ вақт дар корае ки қати маҳсулоти ширкат шинос шаве, кори ширката ёд гире, ки ҳамира шумо да мо бепул ёд метиҳем. Мо шуморо намегем харид кунед, барои мо ягон фоида шава, аз шумо ягон пул барои регистратсия намерава. Просто як бор бидроя, шанси мумкин хуб боша барои зиндагитона иваз кардан. Ман мегӯям ҳозир барои чӣ. Духтарако, марам ҳам хеле коро да худам да боварӣ надоштам. Ман чӣ қадар реклама мекардам ширкати Фаберлика, ҳама намуд ширкатҳоро, не ки худам кор намекардам. барои чӣ? Барои ки мегуфтам не, ман наметавонам, ин кор аз дасти ман намебиёяд. Лекин вақти соаташ расид, ман гуфтам не, анами ширкат да ман бояд бикунам, да инҷа харид нестай, да инҷа расходи зиёд нестай, мумкин ки аз дастам биёяд. Ба ҳамин хотир ман тонистам вақте ки пробовать кардам як бор. Агар намесанҷидам, мумкин мегуфтам ҳолям ман наметавонам, мешитам реклама карда. Лекин не, сар кардам, ҳамира оғоз кардам. шуморо метавонед ки як бор ҳамира бисанҷен. рақамҳои рӯи экран да бинависед, оиди кори ширкати Атомӣ. ман худам шумо да прям мефаҳмонам. мо группаҳои корӣ дорем. регистратсия шаве, я линиятона ёрдам мекунем. аксияҳо ҳаста аз ҷониби спонсорҳо, аз ҷониби ширкат. хулоса шумо да ширкати Атомӣ маҳқул мешавад. барои кор рақамҳои рӯи экран да нависед. Духтаро, ина якум сорти, ина Анатонио Вардиана 550. Цветои девонасы. Любой намуд материал. Ин цветои ходовой. Чорный ина. Боиҷада итари будай, боиҷада итари будай. Хамаята Анатони магарам гирмак. Боини хели 2 сорти шампунь Анатонира. Иш 350. Чӣ фарқ дошта боша намедонам, ки боина ин киртора бине қафасон да иҷа свети моро кабудша гиром каранда кора. Иша ёша бине. Ёша намедонам, ки чанд сум ёшан? 1600. Я мам таря Лавдоманский. Качество чистая Дубай овардагани ёра. 1200 ё. Чисто дубайский духтаро мебекне. Чанд намуде ки барзон мештиян. Иш просто пантари да, ана кож бо дига намуча мединем. Инош ҳама материалҳои қизилаи силсила ҳамаш ручная работа духтаро. материали бои 1300. ин айтаи пул чӣ мемони бо ягон тари дига? хуш 1600. чӣ материал боша? Ятагир тайёра буда. Тур
در بزرگ ایو چانسın قیمت yani nedir? Bu iç svetr, kabutur. Gösterdi. Hazır da sadi iyor. Dıxtar oynay xeliyan ina. Bu arzon میشوند. سویتوی دخترای یوش میپوشیدگی و سویتوی زنهای مثل ما. نه با اورچن کوشم پرتو یوش کنبخت 600 شروع یوشم یه چند مترن قدری قاز بسیارم سرم بدیان چورم بدیان так что телефоношон мемонун ватсап да бинависа кадомиш маъқулай доставка мекунанд материаллои бои духтаро майнаи гирифтам худамдан донаира гирифтам и савзуш маъқул шуда ма савзуша ханда гирифтам ира зурати хнесум кадан иша маршада гирифтам ана як рӯза барои солнавияке медузем агар усветлем 5 تا материал гирифтам беҳад материалои зур оза ина ёшам хушро хуи цветоша бине ёша ускияни ё баъд бароям мунаёсме ишам лаачхи хушро хай майнам қадар гирифтам достони азизи ма ассалому алейкум из 21 ноябрай вай чӣ гуфтанӣ будам вай мошин чаро бине мо чӣ омадеме намета бояд мебуромадем равшан чӣ заказ кардае чӣ меканаш блинчики в шоколаде апшукаданим нашид блинчики в шоколаде заказ кардае дюйм этаж чӣ қадр омада бошам манижа не оз занг занам адреса намедонам аз ҳари халая блини в шоколаде мада биёре гуфтам майли рӯз мебиёрем омадем кафе хеле гуфтам равшан да заказ гирӣ нигоҳ кунед ҷадаи боруи атоми да фурӯш да кафе бош мо меги ки атомира ҳеҷ ка дӯст намедорад чӣ хейна даже да кафе ай ман хулоса духтаро кофе гирифтам раҳмонали чой гирифтак лимон чой ам блинчико 5 минут пас мештай амро ждар дорем инҷа вообще хушрӯ маъқул шудак ма уютна духтаром хождод кардем ждат кардем ку чи блинчикои вай занак наёмад коргари атомира блинчикош наомад нафаҳмидем ки ай кадом линия будай баъд гуфтем ки уҷа бурем абедкунӣ равнали мегаем турецкиё да бадом зада бо пешти рӯста омадем турецкиё ҳами як гала ресторанои турецки ҳама хӯрокош як хелайда рафтем хай биёин эҷа медроем ирӯз рӯзи выходной мона як ба дили худмон рамонали мега ки биё чӣ мерем концерти чӣ гуфтӣ опера набуд дурӯға наку унда рафтем да билетша бихар ман гуфтам ман намерам концерти атривик ай музикаҳои ай ку оркестр қати байдои хӯрем пурем чун чӣ ҳамун мегӯм бо холид хати мезанам ку дум мезанам ман гуфтам рамонали ман сар бихали музикаҳои данг дунга намебардора мега зурай мерем рӯзи чандум реально рафтанӣ рамонали ман наметавонам дохили концертҳо шишта ба худо бо 1 соату 40 минут бе телефон зиндагии ман чӣ хел бе телефон 1 соату 40 минут мегузарад хулоса хали концерт бурдани ман аввалин дӯстони азиз буромадем чуда товар бояд бирем мойка бурем зафравка бурем як гала кор духтарои набине ёлкора да ашан мондиян чӣ хушрӯ тайёрӣ ба соли нав игрушкаҳорам ҳамаш чандумай рӯз вообще-то 20 ноябр будай ман дина да влогум 21 нависам ҳама нависиям дар тоҷикистон 21 шидай чи хай ман хато мекунам одами серкор чиаи и соли морай вообще-то мор нестай соли мор не пешхи соли морай соли мор боша коро мор мешава агар не
Ina imiyo aisoli inabidi ndia swinka pepe o aisoli ami swinka. Да, точно, и соли зеленый дракона, юмор они. Уже. Цаёдум нести и соль мемадаги соли чия и солиш соли чия. Лоса дохтаро бази хагаштан ашан пашан хам майҷо. Ама хай гузаштем бояд дузанда брам баъд все-таки бодро омадем ба сари ам блинчикои равшан инаҳа гирифтем. Гузашта садем гуфтем э биё бидроем кани овардай блинчикоша овардай. Як порсиш се дона доштай 35 сум. Дар дрю медро омадай шоколад, клубника, банан. Хулоса мо гирифтем ака дузанда мерем баъд хона мерем насиб боша. Салом алейкум духтаро, имрӯз да офиси мо обучения омадаем саҳар қатир. Духтарако ҷамшиям борон. Офис мо даваши бор нестайне коробко холи агем сел наёй бо. Ан яма чи холи мо весе бор надорем. Тамом полностью шкафамо холи. Духтаро обучения мо гузашта набинем шириниёшон мондаги як кала ташвиш кашидиан. Видеорам накадем некида гап кадем чақ кадем коро хай соус коро намаз рафтестай гуфти фару қасарам даргарем ба ширини нахӯрдум гуфту абед накада ча ширини мехӯрем оли ба духтаро баъди обучения омадем абед соат 4 ба 4 меша сеёнимай мо абед омадем на гостиницаи Умари Хайёма. Умари Хайём. Яке қати Мариама нифту Мариама инҷа даёди дастай. Презентатсияи Корал клуба. Ҳами Корал клуба кушо так ҷои офиси? Ма намедонам. Ҳаста так ҷои кушодану? Кушодану намедонам. Қати Мариама. Нигоҳ кунед духтаро. Инам инҷа дашен чиркимтай раби тоза намекард яъне вай дод. Инамҷа шиштем абед мекунем. Баъд бояд пай кор. Бо декшини сиёҳ шави амрои ма блог гашта мекарда туш чек видео кунем. Ма суп заказ кардам, қати лимончой, пицца заказ кардагем, салат озӣ ждать кардастем. Заказ кардем ина хали салат. Ина и салат. Тамом ду салат заказ кардем. И чӣ гуфтаи салат аномша? Мадина заказ кард чӣ буд? Намедонай. Охирангиш Карачи. Оз Мадина номша мебинам. Моша гуфти чӣ гуфти? Кадом буд? Кадом овардам шунда. Чӣ заказ кард? Карочи ҳамон. Худмон славянский О, славянский. Точ мега славянский. Вай славянский буд. Чӣ славянский буд? Оли наомадай славянский? Не, циловаки славянский наомадай оли. Сезар буд. Каче сарти? Инаҳа и славянский. Барои ҳампоёнии ҳардумон гуфтем какая похосад авая. Ина пицца асарти. Не. Нечашин. Заказ кардем духтаро мегӯм чо нахӯрдестем меган гарма. Иҷа гармай худашон Мариам. Ина қоришкам буд ин пиццашон омад. Мариам мега и хлебуро оли да соктар кардан мехӯрем ки ҳайф нашавам.